ҳафт рӯзи ҳафта беиғроқ рӯзи модар аст. ҳар саҳар, ҳар шоми ин офоқ рӯзи модар аст. то замоне ки ба меҳру иззату лутфу карам модарон набванд гар муштоқ рӯзи модар аст. дода болу пар ба фарзандони худ дар шоми умр модаре рӯзе намонад тоқ рӯзи модар аст. вақти пирияш ба истиқболи дилбандони хеш Афканад аз даст асои қоқ рӯзи модар аст. Месазад табрикнома сохтан иншо ба меҳр канда аз ҳар барги дил авроқ рӯзи модар аст. бас ки умри хеш бахшиданд бар мо модарон ҳар нафас ҳар рӯз беиғроқ рӯзи модар аст.